Ассалому алайкум, бинандаҳои азизу арҷуманд. Нашри навбати барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Тибқи иттилои Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавӣ ва интиқоли сирояти коронавирус COVID-19 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳолати 2 июни соли 2020 дар муассисаҳои табобатии мамлакат 1612 нафар зери назорати табибон қарор дошта, 4100 нафар бо ташхиси сирояти коронавирус ошкор гардиданд. То имрӯз 2217 нафар аз ин беморӣ шифо ёфта, 47 ҳолати фавти шаҳрвандон ба қайд гирифта шудааст. Дар як шабонарӯзи охир 393 нафар пас аз гузаронидани ташхису муоина дар ҳолати қаноатбахш аз муассисаҳои табобатӣ ҷавоб дода шуданд. Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии сирояти коронавируси COVID-19 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири ҳифзи солимии аҳолӣ, амнияти шаҳрвандон ва пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ аз тамоми сокинони мамлакат даъват ба амал меоварад, ки аз хона бениқоби муҳофизатии тиббӣ берун набарояд. Дар нақлиёти ҷамъиятиву шахсӣ ҳатмӣ ниқоби истифода баранд ва дар марказҳои савдою бозорҳо, боғу гулгашт ва хиёбонҳо низ ҳатман бениқоб нагарданд. Аз дастфишорӣ ҳангоми салом ва ҳамдигарро ба оғӯш гирифтан худдорӣ намуда, қоидаҳои гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намоянд. Бо мақсади пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ аз қабили коронавируси COVID-19 дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе корҳои безараргардонии ташкилоту муассисаҳо аз ҷумла маконҳои серодам пайваста гузаронида мешавад. Ин навбат низ дар ташкилоту муассиса ва маконҳои ҷамъиятии ҳудуди пойтахт бо истифода аз техникаҳои муосири соҳавӣ ва маҳлулҳои гуногун корҳои безараргардонӣ ва поккории сартосарӣ анҷом дода шуд. Ҷузъиёти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. Ҳамарӯза дар кӯчаву хиёбон, шаҳраку маҳаллаҳо, боғу майдончаҳои варзишӣ, инфрасохтори соҳаи нақлиёт, аз ҷумла истгоҳҳо ва марказҳои савдою хизматрасонӣ дар доираи дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тадбирҳои поккорию безараргардонӣ гузаронида мешаванд. Бо ин мақсад техникаи соҳавӣ ва мутахассисони корхонаву муассисаҳои марбутаи шаҳрӣ ҷалб мегарданд. Дар бештари маврид тадбирҳои поккорӣ ва дезинфексионӣ тавассути маҳлули гипохлориди натрий анҷом дода мешавад. Дар шаҳраку маҳаллаҳо инчунин ҷои ҷамъшавии одамон ва ҳудуди нуқтаҳои муваққатии партовпартоӣ низ тамизкорӣ карда мешавад. Ин навбат дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе корҳои безараргардонӣ дар ҳудуди гузаргоҳи се ва чоруми кӯчаи Садриддин Айнӣ гузаронида шуд. Дар баробари инфрасохтори бахши нақлиёт ва кӯчаву хиёбон, инчунин даромадгоҳу роҳрави биноҳои истиқоматии ҳудуди муассисаи истифодабарии манзилии рақами сеи ноҳияи Шоҳмансур низ бо истифодаи маҳлули махсус безарар гардонида шуд, ки ин тадбир барои пешгирии бемории коронавирус COVID-19 ва дигар бемориҳои сироятӣ мусоидатӣ фаъол менамояд. Дар асоси нақшаву чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дастуру роҳнамоиҳои бевоситаи роҳбарияти шаҳр, тадбирҳои безараргардониву тозакорӣ дар баробари корхонаву сохторҳои дигари шаҳрӣ ва кӯчаву хиёбон, инчунин дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт низ ба роҳ монда шуд. Анҷоми чунин чорабиниҳо аз ҷониби сохтору муассисаҳои соҳавӣ амалӣ карда шуд. Ҳамин гуна раванди безараргардониро мо дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 87 ноҳияи Синои пойтахт низ мушоҳида намудем. Масъулин мегӯянд, чунин амалро мунтазам дар ҳудуди иншооти мактаб ташкилу баргузор мекунем. Гуфта мешавад, ки марҳила ба марҳила иловатан тамоми муассисаҳои таълимӣ коркард карда мешаванд. Зеро солимии насли наврас ва ҳифзи сиҳатии таълимгирандагон яке аз масъалаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. Бо ин мақсад мунтазам тадбирҳои безараргардонӣ ташкилу баргузор карда мешаванд. Тадбирҳои соҳавӣ дар синфхонаву утоқи омӯзгорон, роҳравҳо ва иншооти дигари муассисаҳои таълимии пойтахт гузаронида шуд. Зимни наворбардорӣ роҳбарияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 87 ноҳияи Сино гуфтанд, ки моҳе як маротиба тадбирҳои безараргардониро дар асоси шартнома бо ҷалби корхонаҳои соҳавии шаҳрӣ анҷом медиҳанд. Инчунин ҳафтаи ду маротиба чунин тадбирҳо аз ҷониби кормандони бахши техникиву хоҷагидории муассиса гузаронида мешудааст. Асосан корҳои соҳавӣ бо истифодаи маҳлули гипохлориди натрий амалӣ карда мешавад. Ба қадри кофӣ айни замон дар анбори муассисаи болозикр маҳлулҳои безараргардонӣ ва тамизкорӣ захира карда шудааст ва бо истифодаи он чунин корҳо Мунтазам ташкилу баргузор карда мешавад. Дар асоси дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ оид ба тақвият бахшидани тадбирҳои безараргардонӣ ва тамизкорӣ дар ҳудуди пойтахт ҷиҳати ҳифзи тандурустии сокинон ва пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, санаи 31 майи соли 2020 дар ҳудуди шаҳри Душанбе дар 23 маҳалла, 38 кӯча ва гузаргоҳ, 332 биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, 486 хонаҳои назди ҳавлигӣ, 15 марказҳои хизматрасонӣ, 12 марказҳои савдои хурду миёна, 13 майдончаи варзишӣ, 54 хонаҳои истиқоматии беморон ва 7 партовгоҳ бо истифода аз 33 тоннаву 775 литр маҳлулҳои дезинфексионӣ корҳои безараргардонӣ ва поккорӣ анҷом дода шуданд. Идомаи ахбор. Истифодаи имконоти мавҷуда барои тақвият бахшидани рафти корҳои сохтмонӣ. Имрӯзҳо барои татбиқи лоиҳаи сохтмон ва навсозии шоҳроҳи Душанбе-Бохтар, ки аз ду марҳила иборат мебошад, кормандон бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ барои иҷрои ӯҳдадориҳои хеш талош доранд. Гузориши хабарнигорони мо идомабахши ҳамин мавзӯст. Ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар шоҳроҳи Душанбе-Бохтар моҳи октябри соли 2017 оғоз гардида, то кунун идома дорад. Мувофиқи нақша, марҳилаи аввали лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар 33,2 ва марҳилаи дуюми лоиҳа бошад 39,6 километрро дар бар мегирад. Тибқи нақша, дар марҳилаи якум сохтмони 4 пулу 69 қубур ва дар марҳилаи дуюми сохтмон як пул бо дарозии 331 метр ва таъмири 8 пул, 46 адад қубури обгузар, мавзеи чорвогузар, 18 адад истгоҳ, 3 адад гузаргоҳ ва васеъ кардани роҳ дар назар дошта шуда. Роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар аз ду самти ҳаракат ба 4 хати ҳаракат расонида мешавад. Ҳамчунин дар минтақаҳои аҳолинишин дар доираи лоиҳа чароғонкунии ду тарафи роҳ дар назар дошта шудааст. Лоиҳаи таҷдид ва аз навсозии роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар марҳилаи якум бо дарозии 33,2 километр бо маблағгузории Бонки Осиёи Рушд ва Фонди ОПЕК аз моҳи октябри соли 2017 татбиқ гарда истодааст. Корҳои сохтмонӣ дар 9 нуқта бо ҷалби 24 адад техника ва 54 кормандони маҳаллӣ ба роҳ монда шуда, ба ҳолати имрӯза 72% корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида шуда истодааст. Ба сифати корҳо чун самти асосии талабот диққати хоса равона карда шуда, баъди анҷом ёфтани сохтмон дар ҳар қитъа сифати кор бо истифода аз таҷҳизоти махсуси соҳавӣ санҷида мешавад. Айни ҳол мо дар километри 50-уми иншооти аз навсозии роҳи Душанбе-Бохтар қарор дорем. Корҳои хобонидани қабатҳои ҷодаи роҳ, яъне ки насиб қабати шашум рафта истодааст. Айни замон аз тарафи намояндагони озмоишгоҳи ин иншоот муайян намудани коэффисиенти зичшавии қабатҳои роҳ гузаронида шуда истодааст. Дар доираи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дар иншооти таъиноти гуногун сохташаванда ҷалби ҳарчи бештари сокинони маҳаллӣ дар татбиқи лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар низ бештар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуданд. Ин тадбири нек дар баробари бо шуғли доимӣ таъмин шудани сокинони мамлакат ҳамзамон имкон медиҳад, ки малакаи касбии мутахассисони маҳаллӣ ғанӣ гашта, барои оянда дар бунёди дигар иншоот фаъолият кардан заминаи созгорро фароҳам меорад. Баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои стратегӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, барои сифатан беҳтар намудани роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию байналмилалӣ дошта, аз соли 2011 барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2025 амалӣ мегардад, ки тибқи он дар ҳудуди ҷумҳурӣ бунёду таҷдиди роҳҳо ва дигар иншоотҳои соҳа идома дорад. Муҳлати сохтмон дар шоҳроҳи Душанбе-Бохтар 3 сол муайян шуда, мувофиқи нақшаи тасдиқ гардида марҳилаи якум соли 2020 ва марҳилаи дуюм бошад соли 2021 бояд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. Шоҳроҳи Душанбе-Бохтар аз километри 33,475 то километри 73,050-ро дар бар мегирад, ки қариб 40 километр мебошад. Айни замон мо дар километри 41 қарор дорем, ки дар ин ҷо корҳои сохтмонӣ, ҷои чорвогузар ва техникаву таҷҳизоти кишоварзӣ мегузарад. Корҳои сохтмонӣ айни замон дар лоиҳа новобаста ба вазъияти имрӯза идома дорад. Масъулон бо истифода аз имкониятҳои фароҳам овардашуда талош доранд, ки дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рафти корҳои сохтмону навсозиро вусъат бахшида, ин иншооти муҳимро дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта ба истифода диҳанд. Дар Тоҷикистон тадбирҳои бузург дар роҳи рушди соҳаи маориф анҷом дода мешавад. Дар ноҳияи Рашт бо мақсади беҳтар намудани таълиму тарбия ва бартарафсозии мушкилоти норасоии ҷойи нишаст дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии деҳот дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 деҳаи Ялдамичи ноҳия бунёди 8 синфхонаи иловагӣ идома дорад. Гузориши ҳамкорони мо. Бунёди бино ва синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимии ноҳияи Рашт дар партави ғамхориҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои боз ҳам беҳтар шудани сифати таълиму тарбияи хонандагон роҳандозӣ шуда истодааст. Аз ҷумла сохтмони 8 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 26 деҳаи Ялдимич дар партави рушди соҳаи маориф ва ҳалли мушкилоти мавҷуда аз қабили нарасидани ҷойи нишаст пеш омад. Зеро дар ин таълимгоҳ 918 нафар хонанда таҳсил дошта, солҳои охир нарасидани кабинетҳои фаннӣ ва ҷойи нишасти хонандагон ба назар мерасад. Бинои нави таълимӣ асосан аз ҳисоби маблағҳои мақомоти маҳаллӣ ва саҳми аҳолии деҳаи Ялдимич бунёд шуда истодааст. Корҳои сохтмониро худи омӯзгорони муассисаи таълимӣ бо дастгирии аҳолӣ анҷом дода, бинои нав соли ҷорӣ ба истифода дода мешавад. Бинои иловагӣ иборат аз 8 синфхона дар назди муассисаи таълимӣ рақами 67 ҷамоати деҳоти Қалъаи Сурх низ аз ҳисоби маблағҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт ва саҳми аҳолӣ дар партави рушди соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароитҳои замонавӣ барои пешрафти таълиму тарбияи насли наврас бунёд шуда истодааст. Солҳои охир бо афзидани шумораи хонандагон дар муассисаи таълимӣ нарасидани ҷойи нишаст эҳсос мешуд. Ин аст ки барои рафъи мушкилоти пешомада мақомоти маҳаллӣ ва мардуми деҳаи Навдонак дастаҷамъона ба бунёди бинои иловагӣ шурӯъ карда, корҳои сохтмонӣ дар муҳлати кӯтоҳ ва сифати баланд ба охир расида истодааст. Ба истифода додани ду бинои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ шароит фароҳам месозад, то 400 ҷойи нишаст барои хонандагон тайёр карда шавад. Ҳамин тариқ корҳои сохтмонӣ дар дигар иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқи ноҳияи Рашт идома дошта, бештари бино ва синфхонаҳои иловагӣ то ҷашни истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешаванд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи Ахбор аз ноҳияи Рашт. Маҳсулоти кишоварзии тару тоза дар бозорҳои вилояти Суғд фаровон ва арзон мегарданд. Ин омил ба истифодаи оқилонаи замину пухта расидани меваю сабзавот вобаста аст. Дар истеҳсолу таъмини бозори истеъмолӣ аҳолӣ ва кишоварзони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нақши асосӣ доранд. Гузориши Рафзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. Кишоварзони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҷамъиятҳои саҳомии хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ ва аҳолии деҳот дар қитъаҳои назди ҳавлигию хоҷагиҳои ёрирасони шахсӣ заминҳои президентӣ ҳосили фаровони меваю сабзавоту картошка рӯёнда, имрӯз ба бозорҳои минтақа маҳсулоти тару тоза пешниҳод ва бозорро фаровон менамоянд. Таи як ҳафта 10 рӯзи охир вориди маҳсулоти тару тоза ба бозори фаровон афзуда, нархи ҳама намуди маҳсулоти кишоварзон арзон мешавад. Ҳар рӯз аз ҷониби деҳқонон ва соҳибкорон ба бозори фаровони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рӯз ба рӯз воридоти маҳсулотҳои ҳосили нав рӯз ба рӯз зиёд шудааст, аз ҷумла сабзавотҳо ва меваҷотҳо. Мо маъмурияти бозори фаровон барои дастгирии соҳибкорон ва деҳқонон шароити муҳайё барои кор ва савдои вайҳо муҳайё кардааст. Ҳам аз ҷиҳати ҳозира шароит санитарӣ, бехатарии санитариш ва ҳам аз ҷиҳати ҷои ба ҷоҳо таъмин намудани соҳибкорон ва деҳқонони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Дар мавзеъҳои кишоварзии ноҳия ҷамъоварии мева, гелосу зардолу, туту олу, сабзавот, пиёз, сабзӣ, помидору бодринг, булғорӣ, карами барвақтию картошкаи барвақтӣ ҷараён дошта вусъат меёбанд. Соҳибкори инфиродӣ Ганҷина Раҳмонова бо аҳли оила дар истеҳсоли сабзавоти тару тоза таҷрибаю технологияҳои навро ҷорӣ менамоянд. Агар дар як гармхона замини байни ниҳолҳои лимӯ оқилона истифода шуда, ҳосили бодирингро то ин давра ба бозори истеъмолӣ пешниҳод мекарданд, бо вориди тухмии помидори гибриди голландии Пинк Парадайс бори нахуст технологияи парвариши ин нави помидорро дар гармхона ҷорӣ намуданд. Ин нави помидор ҳамзамон бори нахуст барвақт ба бозор пешниҳод карда шуда, ҳосилнокию сифати баланд дорад. Харидорон ба ҳосили помидори гармхона таваҷҷӯҳи калон доранд. Соҳибкору саҳмдорони хоҷагии инфиродӣ қитъаҳои замини ин мавзеи Рухакро чанд сол қабл ба гардиши кишоварзӣ баргардонда, кишту парвариши якчанд намуди зироат, сабзавот ва полезиро ба роҳ мондаанд. Дар баробари гармхона истифодаи оқилонаи ин қитъаҳо дар давраи минбаъда омили фаровонии бозор мешаванд. Дар хоҷагиҳои деҳқонию инфиродии ҷамоати деҳоти Зарзамин ҷамъоварии помидор оғоз ёфт. Аҳли деҳаи Зарзамин дар кишту парвариш ва рӯёндани помидор маҳорат дошта, усули пешрафтаро истифода мебаранд. Тухмии помидор дар моҳи декабр зери плёнка кишт, кӯчат дар моҳҳои февралу март ба замини кушод бароварда имрӯзҳо пухта мерасанд. Ҳосили барвақтии помидори аҳли Зарзамин омили фаровонии ин сабзавоти тару тоза ва якбора то 50-60% поин фаромадани нархи он мегардад. Имрӯзҳо дар сари замин 1 килограмм помидор ба нархи 4-5-6 сомонӣ пешниҳоди харидор карда мешавад. То Исфараю Истаравшан помидори Зарзамин интиқол меёбад. Дар хоҷагиҳою қитъаҳои наздиҳавлигии Зарзамин дар 200 гектар помидор ҳосили фаровон дорад ва аз рӯи меъёри то 350 центнерӣ аз 1 гектар 7000 тонна ин нави сабзавоти тару тоза давомӣ то 1,5 моҳ пешниҳоди бозори истеъмолӣ карда мешавад. Дар минтақаҳои алоҳидаи ноҳия ҳосили пиёзи тирамоҳӣ, сабзии барвақтӣ, картошкаи барвақтӣ ҳаҷми асосиро ташкил медиҳад. Дар ноҳия масоҳати пиёзи тирамоҳӣ 1220 гектар, сабзӣ 150 гектар ва картошкаи барвақтӣ 200 гектар буда, ҳосили интизории пиёз беш аз 40 000 тонна, сабзӣ 3 500 тонна ва картошкаи барвақтӣ 4 500 тонна пешбинӣ шудааст. Дар ҳамаи мавзеъҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ вусъат дошта, дар кишту парвариш ва ҳосили картошкаи барвақтӣ ҷамоати деҳоти Ғозиёну Ёва ва мавзеи Сумчак ҳиссаи асосиро ташкил медиҳад. Дар ин марҳила ба бозори истеъмолӣ пешниҳод гардидани картошка омили фаровонӣ ва поин фаромадани нархи картошка мешавад. Сабзии барвақтӣ ба ҳаҷми асосӣ дар деҳоти Унҷӣ, Овчиқалача ва Сумчаку Обшорон истеҳсол карда мешаванд. Саҳмдорону иҷоракорони ҷамъияти саҳомии ба номи Саидхоҷа Урунхоҷаев дар 40 гектар сабзӣ парвариш намудаанд ва ҷамъоварӣ вусъат дорад. Ин сабзӣ барвақтӣ ба ҳисоб меравад. Моҳи январ зери плёнка кишт карда будем. Дар 4 моҳ ҳосил тайёр шуд. Имрӯз айни ҷамъоварӣ ин ҳосилро мо давоми 15 рӯз ҷамъоварӣ карда дар бозор мебарорем. Кишоварзони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва аҳолӣ бо истеҳсоли сабзавоту мева дар қитъаҳои наздиҳавлигию заминҳои президентӣ аз таъминкунандагони асосии бозорҳои минтақа мебошанд. Деҳқонони минтиқаи Унҷӣ, хоҷагии Урунхоҷаев дар кишту парвариши сабзавотҳои барвақтӣ таҷрибаи калон доранд. Ин асосан аз ҳисоби барвақт кишт кардан аст. Деҳқонони мо дар моҳи январ барои барвақт шудан кишт мекунанд. Дар зери плёнка ҳосили деҳқонои мо асосан моҳи апрел тайёр буд, дар моҳи июн бошад бо ҳосил фаровон мешавад. Деҳқонои мо таъминкунандаи асосии бозорҳо ба ҳисоб меравад. Дар мавзеъҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳосили беш аз 10 намуди меваю сабзавот бо истифодаи таҷрибаю маҳорати деҳқонон барвақт тайёр мешавад. Ҳосили меваю картошка, сабзӣ то боимҷону булғорӣ омили фаровонии бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзист. Равзали Раҳмон, Илёс Бобоҷон барои барномаи Ахбор.